манфиатҳои ҳатмист, ки шумо бояд ба онҳо диққат диҳед. Атоми чист? Атоми як мағозаи онлайн аст, ки зиёда аз 400 ашёи премиумро дар категорияҳои гуногун пешниҳод мекунад. Аз ҷумла косметика, корея, маҳсулоти тиббӣ, маҳсулотҳои хӯрокворӣ, маҳсулотҳои нигоҳбонии пӯст ва мӯй, гигиенаи шахсӣ, косметикаи ороишӣ, молҳои рӯзгор, насанҷӣ, либос, пойафзол, электрика ва асбобҳои рӯзгор. мақсади асосии ширкати ғамхор дар бораи саломатӣ, зебоӣ ва хоҳишҳои ҳар як муштарӣ мебошад. сифати маҳсулотҳо аз интизорӣ зиёд аст. вақте ки шумо маҳсулотро санҷидед, шумо то абад ба он ошиқ мешавед. ва ин ҳоянд бадтариҳо 10. Якум, ба қайдгирии ройгон бо доштани ҳисоби шахсӣ дар Атоми. шумо ҳангоми хариди ҳамаи маҳсулотҳои Атоми тахфиф мегардед. Дуюм, бизнеси байналмилалии тиҷорат дар сатҳи байналмилалӣ сохта шудааст. рақами айдии шумо барои ҳамаи кишварҳо эътибор дорад. сеюм, ҷадвали ройгон ҳеҷ чаҳорчӯба дар вақти барои шумо мувофиқ тиҷорат мекунад. чорум, омӯзиши ройгон системаи корӣ қадам ба қадам, ки ба шумо дар омӯхтани тарзи пеш бурдани тиҷорат онлайн кӯмак мекунад. панҷум, нақшаи маркетинги он тавре ки тарҳезӣ шудааст, ки мураббиён ба навкорон дар ноил шудан ба рутбаҳои баландӣ кӯмак мекунад. системаи бинар ки барои ҳама имкон медиҳад ки дар тиҷорат рушд кунад. шашум, даромади тамоми сол ба Атоми тиҷорати онлайн пеш бурда ва дар ҳамаи кишварҳо тамоми сол даромад ба даст оварда мумкин аст. ҳафтум, нест сармояи Атоми шуморо маҷбур намекунад ки хариди аввалинро анҷом диҳед. шумо маҳсулотҳоро мувофиқи хоҳиши худ мехаред. ҳаштум, нашудани фурӯши буставам. фақат ширкат ба фурӯш машғул аст ва мо маҳсулотро истифода бурда ба дигарон тавсия мекунем, барое ки ин ширкат ба мукофоти хуб мегирем. нуҳум, интиқоли бизнес нуқтаҳои шахсии пиви ба охир намерасад. шумо метавонед ҳисоби худро ба фарзандон ва наберагонатон интиқол диҳед. даҳум, ҳамаи маҳсулотҳои сертификатсия шудаанд. маҳсулотҳои дорои стандарти GMP хастар мебошад ва сертификати ҳалол ва бисёри манфиатҳои дигар.